навраси давраи эҳсосоти шадид аст. хурсандиҳои боло, ғамҳои чуқур, ишқҳои навпайдо, хашму роҳафтодагиҳои баъзан бехуд. омӯзиши идора кардани эҳсосот, махсусан ғазаб, барои наврас бисёр муҳим аст, то ки ӯ худро ва атрофиёнро дар вазъияти душвор озор надиҳад. дар давлатҳои дигар консепсияи машҳур аст ва дар мактабҳо ё курсҳои махсус ба наврасон меомӯзанд ки эҳсосоти худро шиносанд, қабул кунанд ва ба таври созанда изҳор намоянд. дар мо анъанавӣ зиёд дар бораи эҳсосот ҳарф намезаданд. хусусан писарон тарғиб мешуданд ки мардаки гирьё набош ё хашматро нишон надеҳ. аммо акнун маълум шудааст ки фурӯ бурдани эҳсосот низ зиён дорад ва беҳтар аст идора кардани онҳоро омӯзонем. барои идора кардани ғазаб пеш аз ҳама наврас бояд бифаҳмад ки хашм як эҳсоси табиист, аммо рафторҳоеро ки аз он меоянд метавонад интихоб кунад. волидайн метавонад усулҳои оддии ором шуданро омӯзонанд, монанди то 10 ҳисоб кардан пеш аз ҷавоб додан ё берун рафта каме қадам задан, оби хунук нӯшидан, чуқур нафас кашидан. ин корҳо ба фаромадани алангаи аввалияи ғазаб кӯмак мекунанд. дуюм, бо наврас дар бораи баён кардани эҳсосоташ суҳбат кунед. шояд ӯ шарм медорад ё одат накардааст, вале таъкид намоед ки дар оила ҳеҷ айб нест агар ӯ бигӯяд имрӯз асабонӣ ҳастам, ранҷидам, ноумедам. ҳатто навиштани эҳсосот дар дафтар ё наққошӣ кардан метавонад як роҳи берун баровардани онҳо бошад. агар наврасеро бинед ки хашмгин аст, ба ҷои сарзаниш кӯшиш кунед фаҳмед ки сабаб чист. шояд дар мактаб озораш додан ё дилашро касе шикастааст. вақте ӯ дарди дил мекунад, сабуктар мешавад ва эҳтимоли камтар бо рафтори хато, гуфтори қабеҳ, задухурд худро нишон медиҳад. ҳамзамон бояд паёмади идора нашудаи ғазабро ҳам фаҳмонд. масалан, агар дар хашм ягон чизро шикаст, пас бояд онро ҷуброн кунад ё агар ба дӯсташ сухани сахт гуфт, бояд узрхоҳӣ кунад. ин масъулиятомӯзӣ ба ӯ мефаҳмонад ки ҳарфу амалаш таъсир доранд. бо гузашти вақт ва бо дастгирӣ наврас меомӯзад ки эҳсосотро соҳил диҳад, на ин ки онҳо ӯро идора кунанд. дӯстони азиз, назари шумо дар ин мавзӯъ чӣ аст? лутфан шарҳи хешро ба мо ирсол намоед. сарпарасти барномаи мо ширкати Линдавид мебошад.